расман варзигари тоҷик Саймумин Маҳдиев бо рекорди 4-0 зидди варзигари қирғиз Омурбек Ханибеков бо рекорди 4-1 рӯзи 21 декабр дар Алматой дар турнири Октагон 38. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московскии област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов гуфт ки бо топови ҷангвари бебохти UFC Шавқат Раҳмонов реванш гузаронидан мехоҳад. ин муҳориба барои ман мавзӯи дардовар аст. ман дар хона истироҳат мекардам ва умуман тамрин намекардам ва ногаҳонӣ 10 рӯз пеш аз турнир ба ман муҳориба пешниҳод карданд. ҳамон вақт шояд ки рақиби ӯ осеб гирифта буд ва онҳо ба ман муроҷиат карданд. ҳамон вақт ман ба монанди ҳозира набудам ки муҳорибаҳои зиёд дошта бошам. ҳозир дар любой ҷо ҷангида метавонам, алҳамдулиллоҳ. он вақт боша муҳориба гузарондан осон набуд. ман ҷангидан мехостам ва пул кор кардан мехостам, чунки ман дар ягон ҷо кор намекардам. барои ҳамин ман розӣ шудам ва шумо ҳамон муҳорибаро дидем ки чӣ гуна гузашт. ман дастовардҳои ӯро пас заданӣ нестам ё ин ки оиди Шавқат ягон чизи нохуб гуфтанӣ нестам. ӯ айни замон хуб пешрафта истодааст. аммо агар ки шумо аз ман пурсем ки бо кӣ ҷангидан мехоҳам, пас ман мехостам ки қарзии ӯро баргардонам. шумо ҳамаи муҳорибаҳои ӯро тамошо кунед, бинед ки ӯ бо ҳамаи рақибони худ чӣ гуна ҷангидааст ва бинед ки муҳорибаи ӯ бо мани омода нашуда чӣ гуна гузашт. ман бо ӯ реванш гузаронидан мехоҳам. ҳозир ӯ дар вазни 77 килограмм аст, аммо бошем дар вазни 84 килограмм. аммо агар ки ин кор шава, пас мо метавонем ки вазни 77 килограмм кунем, чунки ман на он қадар вазни зиёд кам мекунам, гуфтааст Одилов. дӯстон, дар ҳақиқат аз ҳама муҳорибаи вазнин ва хатарнок барои Шавқат Раҳмонов Фаридун Одилов дода буд ва кӣ медона, шояд ки дар оянда мо реванши онҳоро бинем. ҳама кора шуданаш мумкин аст. аммо ҳозир Одиловро муҳориба зидди дӯсти Шавқат Даврен Ермеков интизор аст. худи Фаридун Одилов айни замон вазн кам карда истодааст ва бояд гуфт ки ин корро ӯ дар шароитҳои хеле нохуб карда истодааст. аниқтараш дар фурудгоҳ. барои чӣ ин гуна кор рух дод? ки дар ин кор гунаҳгор аст? умедворам ки ба наздикӣ ҳамаашро мефаҳмем. ҳозир боша Фаридунро дастгирӣ карда ба ӯ муваффақият орзумандем. имрӯз онҳо маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд. пагоҳ боша муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. барои ҳамин дӯстон биёед дастгирии худро дар ин лаҳзаҳои вазнин барои Фаридун нишон медиҳем. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 282 баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. With that cat wiggled! хотиррасон мекунем ки турнир шаби 10 ба 11 декабр баргузор мегардад. дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда метонен, мо навор карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин худи ҳозир дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунен, то ин ки аз ҳама хабарҳои нав якум шуда бохабар бошен.
то боздид хонободу сарбаланд бошед.